таърихчаи муҳаббати ҷамшеду сайёра аз як суҳбати дӯстонаи телефонӣ оғоз ёфт. рақамҳомонро бар садаи шанбе эълон кардем. яҳда вақт пастар ё ай ноҳияи Данғар рақамҳои моро дарёфт кардиянд, ай радио гирифта мо дар звонит кардан мо ҳама хешинот шидем. чанд моҳ баъд бо ҳам суҳбатҳои тӯлонӣ доштанд ва ба қавли ҷамшед ин суҳбатҳо хеле ҷолиб буданд. мо ки равшанзамир ҳастем, мо худамон амин бо чашми дил эҳсос мекунем. равшанзамир ки ҳастем, мо то оне ки биноҳо мебинанд, мо ҳам худамон ҳам мисли ҳамон биноҳо тасаввур мекунем ки мо биноем дар ҳамин дунё. ҷамшед 33 сол дорад ва мегӯяд нобиноёне мисли ӯ ба душворӣ оила барпо мекунанд ва ҳамин тамосҳои телефонист ки чароғи умедро дар дилашон мунаввар месозад. аввал садояшро шунидам. ба ман садояш аввал маҳбуб шуд. ман гуфтам ин бениҳоят садои хуб марғуладор хеле ба ман маъқул аст. ман мехоҳам ки бо ту шинос шавам. радио дар номерош эълон кард, занг задам, ба дӯстӣ гам мезанам. гуфтам хай. муҳаррам духтари 11 моҳаи онҳо хушбахтона мебинад. ҷамшед мегӯяд бо пайдо шудани онҳо бахт барояш хандид. ки садошон ки мефаҳмам, ҳамин гӯё ки ман ҳамиёро дидам ба чашми дилам. ҷамшед ва сайёра бидуни кӯмаки касе ҳаракат мекунанд ва нигаҳбони кӯдакашон ҳам худашон ҳастанд. модари ҷамшед шоҳид аст ки чӣ қадар писараш барои ёфтани ҷуфти худ талош варзид. лелнобод рафт ҷамшед. кашмисуд хорафта қатиш чика суҳбат када модараш раҳи дурай бисор чия гуфта ризона шида ора лелнобод. ана ордини кизобод тарафи нора ҳамун сарафаш рафтем, ира модараш ризона шид. гулмурод ғоибзод ҷавони 22 солаи дигари нобино низ чун ҷамшед ҳамсари ояндаашро аз ноҳияи Данғара ва тавассути телефон ёфт. исори муҳаббати маро бори аввал қабул накард. боз пешниҳод кардам, боз қабул накарданд. тӯли як ҳафта ман изҳори муҳаббати худро ба телефон ба зораву нолаҳо ба ин ки аз пешниҳод кардему қабул карданд. ҷомеашиносон мегӯянд барои танзими ҳаёти оилавӣ василаҳои нави иртиботӣ мисоли телефон ва интернет нақши барҷаста доранд. дар гузашта пайдо кардани ҳамқадами ҳаёт барои нобиноён ё маъюбон мушкилиҳои худро дошт ва ҳоло рафъи онҳо осонтар шудааст. қурбоналӣ қурбоназарови 35 сола аз равшанзамирони муҷаррад аст. вай мегӯяд мунтазири он аст ки духтаре аз ҳамтақдиронаш рӯзе занг занад ва танҳоияш дигар хотима ёбад. ҳозир мехоҳам ки бо ягон хонуме ки ҳамтақдири худам бошад, ҳамтақдири худам бошад, бо ман суҳбат кунад ки оиле ки дарди дили маро фаҳмад.